ассалому алайкум тамошобинони азиз ва обуначиёни меҳрубон ва ҳама он духтаракҳое ки аз видеоҳои мо ягон манфиатбахшона мегиранд. умедворум ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастен. имрӯз мо тасмим гирифтем ки соус тайёр кунем ва тарзи тайёр карданашро дар шумо видео карда нишон диҳем. ҳар он чизе ки дар соуси мо дар кор мешавад дар видео ҳаст. метавонед ки ба ҳазур дароен тамошо кунед. баъдан тамошобинони азиз ва обуначиёни меҳрубони ман, имрӯз чӣ хеле ки шумо дар видео дидестен, имрӯза хӯрокро ҳамроҳи шавҳарам тайёр кардестем, ё ки бигӯем ки хӯрокро шавҳарам тайёр карданд. ҳамин хел ҳам гӯем мешавад. шавҳари ман бисёр дӯст медоранд ки як рӯзи выходноишона ҳамроҳи оила бо тайёр намудани хӯрокҳои гуногун гузаронанд. барои ҳамин яхе рӯзҳо хӯрокҳои ҳар хела тайёр карда бо мо хушҳолӣ мекунанд. ман аз худованди пок хеле шукргузор ҳастам ки ба ман аз неъматҳои арзишмандаш зиёд додааст. сараввал ба ман падару модари боимон, шавҳари меҳрубон, фарзандҳои солим, акаву додари бардам, апаву хоҳари бошарм. дар баробари ин ҳама онҳо сиҳату саломат ҳастанд. шукронаи худованд. хулоса ман як бандаи дӯстдори аллоҳи пок ҳастам ки ин неъматҳои арзишмандро ба ман арзонӣ додааст. ин неъматҳое ки худованд ба ман додааст, як хел инсонҳо орзуи инро мекунанд. барои ҳамин зиёд шукргузор ҳастам ва аз фурсати муносиб истифода бурда дуогӯ ҳастам ки худованди пок ҳамаи бефарзандода фарзанд, бебахтҳода бахт, беморонда шифои комил аз хазинаи ғайбш ато фармояд. баъдан дӯстони азизу меҳрубонам, ман дӯстони шуморо, яъне дӯстони азизи ман, худованд шуморо ба ман ҳадя кард. ман шуморо хеле дӯст медорам. шояд ки бовар накунед, лекин ҳар бор ки як комментария мешавад ё ки як обуначии ман зиёд мешавад, ман зиёд хушҳол мешавам. ҳатман метавонам дар комментариҳои худ зуд ҷавоб медиҳам, барои он ки шуморо ман хеле дӯст медорам. инам хел мо хӯрок тайёр кардем. чӣ хеле мебинем қариб ки хӯроки мо тайёр шавад. тамошобинони маҳина таҷричка, ман маҳина ҳастам. дар ҳаққи ҳамаи шумо дуогӯ ҳастам ки шуморам ба орзуҳои худ бирасен. ман шуморо хеле дӯст медорам. барои ҳамин кӯшиш мекунам ки видеоҳои таби дили шумо карда дар канал гузорам. каме ҳам бошад дили шуморо хушҳол кунам. чӣ хеле ки мегӯянд дил ба даст ор ки ҳаҷи акбар аст, аз ҳазорон каъба як дил беҳтар аст. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо ҳама вақт хушҳол бошеду моро дастгирӣ кунед, чунки ман мехоҳам сафи мо хеле зиёд шавад ва боварӣ дорам ки бо ёрии шумо, бо дастгирии шумову кӯмаки аллоҳ ба орзуҳои худ мерасам иншааллоҳ. дар ҳаққи шумо ҳамеша дуогӯ ҳастам. шумо низ дар ҳаққи ман дуогӯ бошед. хайр духтаро то видеоҳои оянда сиҳатманду солиму бардам бошед.